Ассалому алайкум, бародаро ҷон, созаи хубе? Саломатиатон созаи хубе? Бародаро ҷон, ҳама каса подписатсия, лайкро фаромӯш наметонем ва ҳатман видеоро поделитсия метонем дар имо дигар сайтҳо. Ва бародаро ҷон, имрӯз 24 июн соат 6:43 ба вақти Москва саҳар ва 8:43 ба вақти Тоҷикистон саҳар. Ва бародаро ҷон, курс дар Транфер Плюс як программе ҳаст, ки бисёриҳо мегӯянд роста, бисёриҳо мегӯянд дурӯғ. рости ман худам намедонам рост ё дурӯғ буданша ва ҳозир ман яъне ки ба шумо просто так мегӯм, шумо худтон хулосатро барорем. Бародарои ҷон, ба фикри ман ки рости аниқ надоради, яъне ки дурӯғ. Бародаро ҷон, 1000 рубл ба доллар 18.69, евро бошад 17.75, курс тоҷикӣ бошад 87 ва курс тоҷикӣ дар ҳақиқатан бародаро ҷон дар банкҳои хидмон имрӯза курс 177 дар ҳама банкҳои Тоҷикистон. Бародарои ҷон, Бонки Миллии Тоҷикистон, Бонки Эсхата, Алифбонк, Спитаминбонк, Бонки Байналмиллӣ, Газпромирбонк, Коммерсбонки Тоҷикистон, Ҳумо ва Душанбесити, Орионбонк ҳамаш бародарои ҷон 177 сомон 1000 рубл. ва гуфтанем бародарои ҷон, лайк подписатсияро фаромӯш накунед, чунки дастгириш ба пешаи мо.